азамат шамбилов 5 сол баъди шурӯи ислоҳот дар зиндонҳои тоҷикистон моҳи октябри имсол аз маҳбасҳо дидан кард. ошӯб дар маҳбаси хуҷанд ва норизоият аз шароити зиндонҳо ба шурӯи ислоҳот сабаб шуд. ҳарчанд матбуот ҳамоно ҳаққи дидан аз маҳбасҳоро надорад, ба қавли шамбилов беш аз 10 созмони ҷамъиятӣ маҳалливу байналмилалӣ бо зиндонҳои тоҷикистон кор мекунанд. созмонҳои мисли ҳуқуқ ва ташаббус, маркази ҳуқуқи инсон, бюро оид ба ҳуқуқи инсон, DVV International, ин созмонҳо барои маҳкумшудаҳо барномаҳои иҷтимоӣ фароҳам мекунанд ки таъмини зиндониҳоро бо ҷомеашиносон, равоншиносон, инчунин омӯзгорон дар назар мегирад, то ки маҳкумшудаҳо ба озодӣ баромада аз пайи кор на дуздиву куштор шаванд. мақомоти тоҷик гуфтанд 1000 зиндонӣ дар тоҷикистон бо кор таъмин шуданд. дар 5 соли гузашта зиндониҳо 97 миллион сомониро чун ҷуброни ҷиноят пардохт карданд, мегӯянд мақомот. санҷидани дурустии ин омор имкон надорад. коршиноси мустақил иқрор мешавад ки кор ҳанӯз зиёд аст. бешубҳа дар ҳама кишварҳои ҷаҳон масъалаи асосии зиндонҳо камбуди маблағ мебошад. ин мушкили доимӣ аст, чунки маблағе ки ба ин низом дода мешавад баъди пардохти ҳама хароҷоти дигари буҷа ҷудо мешавад. масъалаи дуюми ин низом дар тоҷикистон дар камбуди мутахассисони соҳа аст. дар кишвар як муассисаи вижаи тарбияи кормандони зиндонҳо вуҷуд надорад. бар асоси як созишнома бо Қазоқистон, Тоҷикистон мутахассисонашро дар академияи Кустанай омода мекунад. вақти он расид ки академияи худро боз кунад. созмонҳои ҳомии ҳуқуқи инсон тоҷикистонро барои мурофиаҳои ноодилона, вуҷуди мушкилоте мисли фасод, азияту озор ва ҳам шиканҷа дар муассисаҳои баста танқид мекунанд. шояд дар оянда мо бо вазорати корҳои дохилӣ дар масъалаи ислоҳот дар низоми полис ҳамкорӣ барпо кунем, то бархе меъёрҳои байналмилалӣ ҷорӣ шаванд. кори ходимони полис дар ҷараёни тафтишоту бозпурсиҳо тақвият ёбад. ин ҳамон соҳае мебошад ки бархе шаҳрвандон дар бораи вуҷуди қонуншиканӣ ва муносибати бераҳмонаи полис шикоят мекунанд. дар зиндонҳои тоҷикистон наздики 10 000 нафар аз ҷумла 370 зан нигаҳдорӣ мешаванд.